Салом алейкум, дӯстони азиз. Соза назайн саломати хубай нигоҳ кунен. Шерст омадай янамуд хушрувай бори Покистонай тамошобино. Мана бенигин мегуфтан бенигин бари ино 120 тамошобино нигоҳ кунен. Нархшон метраки мефурӯшанд. Нарх 1 метр 60 сомонай. Шумо 3 метр мегирен, 4 метр мегирен, ихтиёртон. Марамат ҳаво мегзарада. Хушрӯина. Нигоҳ кунен духтаро чӣ хел фасонак. Нархшон 1 метр 60 сомон. Марамат касе оптовӣ мегира бо арзон мешава. Ира бинен. Хушрӯчане, ира бинен духтаро аз наздик нишонитим ки фаҳмен материал чӣ хели ай. Бори Покистон и гила бинен. Охи гило ҳамаш гилои хадавой, гилои фасони воима духтаро. Мана иш бо дига гил будай, сафеда и серия. И сери чай заминаш. Инаш сафедай духтаро. Бинен гила чӣ хел фасон. ҳозир омадагай бори навай успед кунен ҳозирашда ҳама намудуш ҳастай. Духтарако мана шерст, материали шерст. Диден чӣ хел мешава? Мана малина цвет дар корай, сабзи талха барг дар корай, гулча майда дар корай. Набин Покистони навистагия. Бори Покистон хулоса духтаро успед кунен дар рав заказ кунен анихай гул майдава мастай. Мана тамошо бино нигоҳ кунен игла. Игла диден чӣ хел фасона? Настоящий қадимайский гили фасон. Анаи бо ҳастай, инаи зард. Гилои бахорӣ ҳамашам хел рӯи одама мекушоя. Хулоса беҳтарин моделако омадай. Ина кабудшам ҳастай. Ҳама гило фасонай бовар кунен. Иша ишта хушрӯ будай, иша ишта хушрӯ. Бори Покистон шерст бори аввалтар бори чандум такрор мекунам тамошобино ки метрш 60 сомонай барошон 120. Шумо 2 метр мегирен, 4 метр мегирен, 6 метр мегирен, у ихтиёри шумояй. Мана ист ва интихоб кунен дар ва как шумода доставка мекунан. Мана духтаро бинен иша ишта хушрувай, иша ишта хушрувай. Оиста оиста навор кардастам ки ба ҳазур бинен, сурат напурсен шона. Ина бинен чӣ хел фасонай. ҳамаш хушрӯ. Ина касе сиё мега. Духтарако ина сиёшам будай, ина шерст сиёшам ҳастай. духтаро марамад аз ина метонад интихоб кунен. 60 сомон. Мана тёмна сини. Баъд анаи гилам хушрӯ. Яъне ки ба фикрам чухол мепӯши. Мана нигоҳ кунен ҳамин светлишда да. Мана нигоҳ кунен иша бинен. Қа хушрӯ. Кабутак фасонак. Ана фиолетовиш. Ишам гили фасона. Аз инам як ранги дига дорад. Чӣ цветай уш? Аз ин бо зардш ҳастай духтаро марамад. Аз ин зардчам метонен интихоб кунен. Беҳтарин модело.